Барои харидории масолеҳи сохтмонӣ макони муносиб меҷӯед ва ё дар фикри чӣ тавр таъмир кардани манзили истиқоматӣ ҳастед? Пас ба маркази савдои масолеҳи сохтмонии Соро ташриф оред. Дар ин макон фурӯши зардеворӣ, қандилҳо, сафолакҳо, ламинат, молҳои сантехникӣ, электрикӣ, ҷиҳози хона, ошхона, шифтҳои замонавӣ ва дигар намуди молҳои сохтмонӣ ба роҳ монда шудааст. Масолеҳи сохтмонии ин мағоза бештар аз кишварҳои Туркия, Эрон, Ӯзбекистон, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид мегардад. Мо ба сифати масолеҳи сохтмонӣ кафолат медиҳем. Мағозаи Соро дорои шароити муосир ва доираи васеи интихоби молу масолеҳ мебошад. Инчунин мо дар ҳамкорӣ бо устоҳои ботаҷриба барои аз сифр таъмир ва ҷиҳозонидани манзили истиқомативу коргоҳи шумо кӯмак менамоем. Суроғаи мо: шаҳри Турсунзода, маҳаллаи сеюм, рӯ ба рӯи Вежа Фармасевтикалс. Телефон барои маълумоти бештар: 777 111 969.